6000 хилофи қонун кор мекунад. Хулоси гап, 6000 фурӯхта истед мо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Дӯстони азиз, яке аз беҳтарин аппаратҳое ҳастанд, ки барои инсононе, ки дар хона ҳастанд ва мисли модарҳо ё ин ки занҳое ҳастанд, ки бо шарму бо ҳаёан намехоҳанд, ки спортзал баранд, машқ кунанд. Хулоси гап, ин ҳамитари чизҳоро метавонед, ки харидорӣ кунед, яъне ба нархи оптом. Мисол, дар хона месӣ, мисол, мисли беговой дорожка та меларзонад полный. Масалан, ки нами поҳо меғалтам. Хулоси гап, нами хел бо баъзан ин, мисол бигирам, ҳамин микрофон дора ва колонка дора, мисол, мехонад се ки форатон метавонед, ки бимонед. Хулоси гап, чанд режим дора и. Хулоси гап, форат бо мешинӣ ва хел. Хулоси гап, инам бакова, инамаш камета, полный, мошалло, меларза. Агар форатон, агар звук ша, иншолло, ки месанҷем, беҳтарин аппаратай. Хулоси гап, хоб, мегзарем ба димаш. Барои инсононе, ки поҳошон дар мекунанд, метавонед, ки инам хеле чиза, бисмилла, харидорӣ кунед. Инҷа пота мемон, хеле ки дар аэропортҳо ҳастанд ку, хел мемониша. Не, включатель та меҷиқи, ҳозир заҳагӣ нестай, меҷиқ. Хулоси гап, кор мекунад. Ин дуюм чиз. Нархаш, нархи чанд сумай? 10 ҳазорам. 10 ҳазоре нархаш, хулоси Ӯ гап. Барои простатам истифода мебарам. Ия, барои Простата. Простата файруд менад, фоида дорад. Хулоси гап, уш чанд сумай? Ӯ ҳам 10 ҳазорам. Уш ҳам 10 ҳазор, иш ҳам 10 ҳазор. Хулоси гап, бо ина кулер. Инсононе, ки дар офис ҳастанд, дар бигем, корхонаҳое ҳастанд ё ин ки дар бозорҳо ҳастанд, метавонед, ки ина бере харидорӣ кунед. Яъне якумаш оби хунукай, меҷиқиш, жин мерезад. Дуюмаш оби ширгарм, сеюмаш тамоман оби ҷӯш. Иш нархаш 3500 рубл, нархи дастрасе, принципи аҷоиб. Бояд бовар кунед, ира бояд хеле сахт кунем. Мини кулера. И барои кулера буда, ина та маҳкам меша. Хулоси гап, та баъд учиш мекунӣ. Ини, хулоси гап, 3500. И да тая мия ия. Хоб, ина чорумаш мошинка барои модароне, ки либосҳошонро медӯзанд ё ин ки киртаи тоҷикӣ медӯзанд. Хулоси гап, 20 намуд дух дора. 20 намуд, мошолло. Электрический. Ҳама, гуфти гапҳо, ба воситаи газ, пульт, тормоз, вперёд. Хулоси гап, ин реклама нест, тавсияи бародарӣ. Ман худам аз иш харидагиам, ай уш харидагиам, ай иш харидагиам, ай ира калоноша харидагиам. Эшам айдакшам айтадига бутем барои корхонаи Люблино. Хоб, дӯстони азиз, барои инсононе, ки сауна доранд, бассейн доранд, баня доранд, ин ҳамин чиза барои шумо ман тавсия метавам, рекомендовать карда метавонам, ба хотире ки ман ҳамин чиза 16 000 худам харидагӣ будам. Футболка тофака баъдиша намеканӣ. Хулоси гап, ки ин ҳамин чиза ман барои шуморо ҳам тавсия метавам, ҳам рекомендовать мекунам. Ҳам, хулоси гап, касе, ки сауна ва бассейн дора, ҳамин чиза метавонед, ки харидорӣ кунед. Хулоси гап, ман ҳамин чиза худам 16 000 харидагӣ будам пеш. Хоб, айни ҳол ҳаминоро бародармон ай Хитой задагӣ овардагиай. Мутаассифона, дар фиреби баъзе бародаро ғалтидагиай, бисёр овардагиай, оно мутаассифона ғайб задагиянд. Инаҳа парогенератора барои инсононе, ки фитобочка доранд, ҷои иҷомада, ва барои инсононе, ки, бигем, сауна доранд, барои саунаҳои, бигем, для себя мекунанд ку, барои ҳамонҳо, бигем, бениҳоят чизи хубе, пари хуб мета. Ду Барои киловатта. инсононе, ки, бигем, ҳам либосҳошонро утюг мекунанд, ина ҳама тарафа истифода бурда метавонад. Хулоси гап, бениҳоят чизи хубе. 2 киловатта, мо пеш 1 киловатташа мехаридем. Хулоси гап, ҳамин рахитой заказ кардем, ман 10 донаша харидем барои хидмат. Барои касе, ки ҳаминро метавонад харидорӣ кунад, оптом ҳам ҳастай, розница м ҳастай. Хулоси гап, бози нархи оптом аш. Хулоси гап, занг бизанед, муроҷиат кунед. Касе, ки харидорӣ мекунад, иншоалло, айнои мо биген, конкретно арзонтон мекунад. Нархе, ки даже дар Хитой нарх нестай, нархи Алиэкспресс ай, мақсад, ай Алиэкспресс арзон даже оптом аш. Розница шам иқа қима нестай, 6000 рублай. 6000 рубл, хулоси гап. Дар Не, ман 16 маркетплейсо, дар маркетплейсо 16 13 ҳазор дар Авито фурӯхта мешавад. Ин нархе, ки мо мефурӯшем, дар ягон ҷо нестай хел нарх. 6000. Хилофи қонун кор мекунад. Хулоси гап, 6000 фурӯхта истед, мо ҳамира 16 ҳазорӣ мехаридем пеш. 640 дона в наличии дорем данный время. 640 дона, якта дута не, 640 дона. Дона. Мошалло. Парагнато ду намуд ҳаибо, як намуди дигаш. Ина я намудияш бо аида майдатарай, иш дига намудай. Хулоси гап, ҳардаш як рола бозӣ мекунад. Иш боле заинтересованный мардум мебинанд, қизиқшон меояд. И барои инсоное ки ҷошон майдатаранд. Дар асл ҳар даш як функсияро бозӣ мекунанд. Иш бигем, ҳам крышаш майдатарай, ҳар даш бигем як функсияро бозӣ мекунад ва иш майдатара крышаш, ина иш калонтара, иш иш майдатара и удобныйтарай. Дар асл ҳардаш як чиза. Чӣ хеле ки мебинем, ҳардаш як чизан, як навъа бозӣ мекунанд. Хулоси гап, барои пурра маълумот ба рақамҳо занг бизанед, иншоалло арзон мекунанд. Ва ҳамчунин ногуфта намона, барои инсононе ки салон красоты доранд, косметолог, косметолог доранд, хулоси гап, бисёр навъи чизҳо ҳастанд барои инсонони косметологоро. Хулоси гап, чӣ хеле ки мебинед, бисёри чизҳо ҳастай. Фақат занг бизанед, иншоалло ки пурра маълумот барои шумо муяссар ва муқассар иншоалло ки нақл мекунанд, чӣ чизо дар кор бошад. Ва ҳамчунин агар ки барои шумо ягон бор ай Хитой лозим боша, ба рақамҳо иншоалло муроҷиат кунед. Бародармон рамои ай Хитой иншоалло ки барои шумо мезана, меёрад. Ва ҳамчунин аксессуар барои телефонҳо боша ё ин ки барои мошинҳо боша ё ин ки барои хона боша, ҳар чизе ки, хулоси гап, дили шумо мекаша, хулоси гап, сурат шароӣ мекунед дар WhatsApp, иншоалло ки ҳамаша как надо гуфти гапҳо. Доставка на маркетплейсов тоже. Мақсад, касе ки дар маркетплейсов кор мекунад. Ина биё, бигӣ, касе ки дар ҷои кор мекунад, чизе дар корту боша. Хулоси гап, масалан, количествои хуб, як дона боне ки мисол, бо мисол бигирем, количествое ки зиёд заказ кунем. Чӣ ки ман заказ карда будам салоҳ ҳиҷома, мисол, дар борҳом ҳамин бародар, бигирем, салоҳ ҳиҷома дар борои ма задагӣ овардагӣ май. Хулос ки ҳамчунин шуморо агар дар кор ки боша, фақат чикор кунед? Як ало кунед, як муроҷиат кунед, иншоаллоҳ бародар дар хизмата, ба қадри иститоат, чизе ки дастшон биёяд, хизмат мекунанд. Салом. Ин чизое ки ҳаст, оптом и розница. Мақсади гап, занг зада номераи Қори Салоҳ, ай куҷо бем. Номери ма дар Лишний вопрос дар кор нест. Масалан, ки барои ҳамин борҳоанд, бародарои азиз, яъне худо нигаҳбонтон боша. Касе ки агар номерои ма дар кор бошад, дар Инстаграм бинависед, дар описание мемонам. Алмуҳим ки ҳам розница, ҳам оптом дорад. Хулос гап, барои шумо агар ки заҳмат нашавад, лайк бимонед, ба дигарон бифиристед, шояд ки барои баъзе модаро дар кор боша ини аппарат. Ин амира, хулос гап, падо ба ҳамиёра 25 ҳазорӣ харидагиан бародарони мо. Айни ҳол и чанд сумай? Ин мошина 5000 рубла. Ина 5000 рубл. Ҳа, бача, 20 намуд медуза, любой намбои шаби, ҳам хунук мекунад, ҳам гарм, ҳам ширгарм. Бо ширгарм ҳорат кам мешава, фикри ман. Нархи оптом и розницаш 3500, авай на я нарха. Ҳам касе оптом бихар, ҳамин нарха, касе розница розница. 3500 рубла. Хушо ба ҳолтон, касе ки харидорем. Мошоалло, ба худо, нархҳои арзон қатӣ. И чиё, ай 3500 рубл сар мешавад, ӯ барои косметолого то 6000 рубла. Аз 3,5 то 6,5 ҳазор, аз 3,5 то 6000 рубл ташни. Хулас га, бародарони азиз, дама дар кори сарагина меорам, мехарам. Айни, хулас гап, 10таш харидагим, айвошам харидагим, чизо бисёрош харидагим. Хулас гап, занг бизанед, бародарони азиз, рақамҳо рӯи экран. Иншоалло ки ба қадри иститоат дар хизматай. Фи амониллоҳ. Як видео дига добавить мекунем дар давомаш, баъд чӣ мекунем.